вақте диз хонаи шумо медуроя ҳамин зарба мехӯра ё пароша 3 бор хато мезана ҳуҷҷата сигнализатсия метавад. Намун сейф овардем бисёр мувофиқа барои документ, ҳуҷҷат, тилло ва ғайра. дӯстони азиз, сейфҳои вазбин, противпожар, қумдор мекуфтем. ан ҳамин сейфҳо имена барои хитай. айн се тарафш қум дора, вазбинай ва парол, марол, сигнализатсия ҳама чӣ дора. Парол қатъиян дӯстони азиз, бо вақте паролша фаромӯш мекунед, запаснои калид ҳам дора. ина даланаш. Полка дорад, бо отдельный шкафча дорад. Болоша сумка кун. ду тай боло дорад, ду тай дига мешавад оҳан айбкунаш дорад, се тай дига айбараш. Гарани мустаҳкаман. Айташ 4 та чархак дорад. Диз хонаи шумо медуроя, ҳамин зарба мехӯра ё пароша 3 бор хато мезана, ҳуҷҷата сигнализатсия метавад. баъд вазбина самигилонӣ ай размери майдаш ҳам ҳастай, калонш ҳам ҳастай. барои сейфҳо заказ кардан дар директ муроҷиат кунед ё дар ватсап нависен.